Салому алайкум, дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Орион банк 1000 рубл 154 сомон. Перевод ба банки Эсхата 1000 рубл 157 сомон. 100 доллар бошад 1240 сомон. 100 евро бошад 1320 сомон. Спитамен банк 1000 рубл 157 сомон. 100 доллар бошад 1220 сомон. Перевод ба банки Амонатбонк 1000 рубл 158 сомон. Перевод ба банки Алиф 1000 рубл 157 сомон. Перевод ба банки Душанбе-Ситӣ 1000 рубл 157 сомону 50 дирам. Аз худи Сбербанк агар сум ба Тоҷикистон равон кунед, 1000 рубл 158 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. Имрӯз 21 апрели соли 2022 Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 158 сомон. Спитамен банк 1000 рубл 157 сомон. Лайкҳоро пахш кунед ва обуна шавед дар канали мо. Морам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоҳоро пешкаши шумо